ба барномаи ахбори озодӣ хуш омадед. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам. Дар студия ҳамроҳи шумо азизон. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз 10 август. мақомоти Беларус мегӯянд Александр Лукашенко дар интихоботи президентӣ ғолиб омад, вале мухолифин гуфтанд пирӯзии асосӣ ба дасти онҳост. Я считаю, что назари ман ин аст ки мо аллакай пирӯз шудем, чунки мо бар тарси худ ғалаба кардем. модар дар Нимаров фафтид акнун падари сарбози маҳкумшуда талош дорад бегуноҳии фарзандашро собит кунад. дар Русия муҷони узбек ба ташхиси ройгони COVID-19 ки аз ҷониби ҳукумати Узбекистон ташкил шудааст майли зиёд нишон намедиҳанд. бештар не барои худ балки аз саломатии наздиконам нигаронам ки онҳоро сироят накунам. комиссияи марказии интихоботи Беларус натиҷаҳои аввали интихоботи президентии он кишварро ки дирӯз доир шуд эълон кард. тибқи он раиси ҷумҳурии феълӣ Александр Лукашенко бо ҷонибдории аксарияти райдиҳандагон бар рақиби асосияш Светлана Тихановская пирӯз омада курсии президентиро ҳифз кардааст. баъди ба поён расидани райдиҳӣ дар шаҳри Минск ва дигар шаҳрҳои Беларус мардум ба таври худҷӯш даст ба эътироз заданд. барои пароканда кардани эътирозгарон мақомот аз мошинҳои обпош, тирҳои резинӣ ва дигар василаҳои махсус кор гирифтанд. Хиромон Бақозода мавзӯъро идома медиҳад. август эълон кард ки дар интихоботи президентии рӯзи якшанбе президенти амалкунанда Александр Лукашенко бо беш аз 80% райҳо баранда шудааст. ин изҳорот дар ҳоле нашр шуд ки задухурдҳои шаби якшанбе ба душанбе ҳазорҳо эътирозгари норозӣ аз натиҷаҳои экзитполи расмӣ бо полис ба хушунат печид. бино ба хабарҳо дасти кам як эътирозгар дар Минск кушта шудааст. полис барои пахши эътирозҳои мардуми норозӣ аз натиҷаҳои овоздиҳӣ аз норинҷакҳои баландсадо, тирҳои резинӣ ва гази ашковар истифода кард. ба иттилои маркази ҳомии ҳуқуқи инсон Весна, марди ҷавон баъди бархурди мошини полис даргузашт ва табибон натавонистанд ӯро наҷот диҳанд. дар ҳоле ки ин созмон масъулияти марги эътирозгарро ба дӯши вазорати умури дохилӣ вогузор кардааст, сухангӯи вазорат Волҳа Чемаданова гуфт ки ҳеҷ як ҳодисаи талафот сабт нашудааст. айни замон кумитаи тафтишоти Беларус хабар дод ки аз рӯи моддаи беназмиҳои ҷамъиятӣ ва ҳамла ба мақомоти ҳифзи қонун парванда боз шудааст. созмони Весна дар бораи боздошти 130 нозири мустақил, журналистон ва эътирозгарон дар Минск ва беш аз 100 нафари дигар дар шаҳрҳои мухталифи кишвар хабар дод. раиси комиссиони интихоботи Беларус Лидия Ермошина эълон кард ки бар асоси натиҷаҳои пешакӣ ба ҷонибдории Лукашенко 80-23% мардум овоз доданд. президенти Русия Владимир Путин Лукашенкоро бо пирӯзӣ табрик кард. Ермошина гуфт ки рақиби аслии Лукашенко Светлана Тихановская 9% ва дигар се номзад камтар аз 2% райҳоро бурданд, вале худи Тихановская гуфт ки натиҷаҳои расмии интихоботро эътироф намекунад. я считаю, что назари ман ин аст ки мо аллакай пирӯз шудем, чунки мо бар тарси худ ғалаба кардем. мо ба бетарафии сиёсии худ, ба бефарқию беҳисии худ ғолиб омадем. медонед, ин ғалабаҳо аз ҳамаи дигар музаффариятҳо баландтар аст. ин ғалабаҳои бисёр муҳим дар зиндагии ҳар инсон мебошад. якиовари Мария Колесникова дар суҳбати телефонӣ бо телевизиони «Настоящее время» гуфт ки Тихановская ҳам нерӯҳои амниятӣ ва ҳам шаҳрвандони Беларусро ба хештандорӣ даъват кард. Лукашенко ки дар интихоботи президентӣ инак бори шашум иштирок кард, қаблан гуфт ки намегузорад дар кишвар бебандуборӣ шавад. дар Тоҷикистон низ имсол интихоботи президентӣ доир мегардад. маҷлиси олии Тоҷикистон рӯзи 6 август қарор кард ки интихобот рӯзи 11 октябр баргузор шавад. ин муҳлат як моҳ пеш аз замони интихоботҳои гузашта аст. Раҳматилло Зоиров, раиси ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, ҳизби мухолифи ҳукумат, қарор дар бораи таъини санаи интихоботро ғайриқонунӣ номид. падари як сарбози маҳкумшуда дар вилояти Хатлон мегӯяд барои барқарор намудани адолат то охир мубориза хоҳад бурд. додгоҳи ҳарбии вилояти Хатлон моҳи июн Шарифхон Назаровро ба дуздии чорвок нагардонист. модари ин сарбози собиқи нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон баъд аз тақрибан 2 ҳафтаи эълони ҳукми писараш дар роҳ ба сӯи боздоштгоҳи шаҳри Кӯлоб фафтида буд. тафсилоти бештар дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода ва Амриддин Олимов.
алихон назаров падари сарбози собиқи нерӯҳои марзбонии тоҷикистон ки барои дуздии чорво ба 5 соли зиндон маҳкум шуда буд мегӯяд баъди марги ҳамсараш роҳи ӯро идома медиҳад ва талош мекунад то бегуноҳии фарзандашро исбот кунад. ҳанем гаш рундаку ки занит бандагӣ кад дареми ба тирма норафтан немиҷада болои сари зани тидаем ма гуту ма бача тибиё чӣ гут тез ба хонара бирас. шарифхон назаров моҳи апрели соли гузашта ба хидмати ҳарбӣ даъват шуда дар қисми низомии 0307 воқеъ дар ноҳияи ҳамадонӣ адои хизмат мекард. падари шарифхон мегӯяд баъди боздошти фарзандашон ҳамсараш аз рафтуомад ба дари идораи пулис ба бемории дил гирифтор шуд ва дар роҳ ба сӯи боздоштгоҳ фавтид. занакоштаги як 20 метр аз буд ҳаму тусталбай духша ҳамҷа я уф мегаву бӯй бачам омад гуфт мега хай занакоши надидан ҳаму бӯй бачам зад мега ҳаму қатӣ ҳаму сарш дар ҳаму тане ҳаму талбан танем деволда мезананд падя малдига удому мега ки бидаме ки ҳами авра чика баъди занакон медаванд мегиран рост чӣ мекунанд боя му сафедга мега калимаш мега мактум амира биём ки ягон ҳамсоя қарздор ягон сӯзан ячи и тари бенум нишон мактум ира дарак шавифтан. алихон назаров мегӯяд ҳоло аз болои ҳукми додгоҳи ҳарбии вилояти хатлон ба зинаҳои болоӣ шикоят бурдааст то ҳукми писараш бозбинӣ шавад. аммо сардори шуъбаи корҳои дохила дар ноҳияи балҷувон гуфт ки шарифхон назаров ва ҳамроҳонаш дар дуздии 56 саргоҳ муттаҳам мешуданд ки исботи худро ёфтааст. ӯ гуфт ки дар баробари ин ҳоло 6 гурӯҳи дигарро дар дуздии чорво дар балҷувон ошкор карданд ва тафтишот дар ин бора идома дорад. чапа шудани акран дар шаҳри душанбе бо фоҷиа анҷомид. ҳодиса рӯзи 8 август дар яке аз сохтмонҳо дар кӯчаи сурхоб рух дод. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд як корманди 22 солаи ширкати хиштрез ки крани борбардор мутааллиқ ба он буд ба ҳалокат расидааст. корманди дигари ҳамин ширкат ки 23 сол дорад бо ҷароҳатҳо дар беморхона бистарӣ мебошад. крани чапашуда болопӯши чанд бинои истиқоматиро низ хароб кардааст. гурӯҳи кории махсус сабаби сар задани ин фоҷиъаро таҳқиқ дорад. дар солҳои гузашта ҳам ҳодисаҳои чапашавии кранҳои сохтмонӣ дар шаҳри душанбе сабт шудааст ки иллати он шамоли сахт ва ҳолати нодурусти фанӣ номбар шуда буд. сокинон борҳо аз кори ин азим ҷуссаҳо дар фосилаи баъзан хеле наздик ба минтақаҳои аҳолинишин ва роҳҳои мошингузар нигаронӣ карданд. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. дар тоҷикистон муассисаҳои таълимӣ ва муҳассилин ба шурӯи соли нави хониш омодагӣ мегиранд ки аз ҳафтаи оянда оғоз мешавад. мақомот мегӯянд барои таҳсили бехатари толибилмон тамоми чораҳоро меандешанд. тибқи муқаррароти вазорати илм ва маорифи кишвар таҳсил бо назардошти талаботҳои санитарӣ, ниқоб ва фосила ҷараён мегирад. ҳамчунин омӯзгоронро мебояд қабл аз оғози хониш аз муоинаи тиббӣ бигзаранд. дар баробари эҳтиёт аз COVID-19 даҳҳо ҳазор хонандагон дар ҷануби тоҷикистон имсол дар пушти мизи мактабҳое хоҳанд нишаст ки дар мавзеъҳои хатарнок қарор доранд. гузориши Орзуи Карим ва Мирзонаби Холикзодро бо ҳам мебинем. در ولایت خطلان بیش از 56 هزار خواننده مکتب تحصیل را در مکتب‌هایی که در منطقه‌های از لحاظ آفت‌های طبیعی خطرناک جایگیرند آغاز می‌کنند. مقامات میگویند در همه 119 مکتب خطرناک به خوانندگان درس‌های آمادگی به حالت‌های فوق‌العاده را می‌آموزانند. خب از طریق زمین لرزه، خب آمدن سیل، فرآمدن یارچ، فرآمدن ترما و سنگریزو عبارت میباشند که موضوع گوناگون میگذرانند و خیلی معلومات هایی که لازمه به خواننده در کار بود ما میرسانیم. باران زیاد 2 مراتبه بهار امسال در خراسان زیاد از 7 میلیون سامان ضرر مالی آورده جان 3 نفر را برد. 2 مکتب پوره خراب شد. در این حادثه 67 منزل پوره خراب شده، 10 ها خانه دیگر ضرر دیدند. از 67 خانه اینو زدن سر کردیم. اینو تو با همین روزه، تو با همین ساعته، تو با همین دقیقه میگم که 67 خانه قریب 90%ش بالا کرده شد. امروز خانه با رنگ بور سر کردن. در خطلان در عموم بیشتر از 400 منطقه خطرناک موجود است که ساکنان در آن زندگی می کنند.
мавзӯи таҳсилро идома медем ва меравем ба ӯзбекистон. мақомоти ӯзбек ба фарқ аз тоҷикистон баргузории имтиҳони дохилшавӣ ба макотиби олиро дар дохили биноҳо амн намедонанд. Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, дастур додааст ки ба хотири ҷилавгирӣ аз коронавирус имтиҳони дохилшавӣ дар майдонҳои варзишӣ гузаронида шавад. қарор аст имтиҳонҳо дар як рӯз 2 маротиба дар ҳавои салқин ҷараён бигиранд. дар ҳамин ҳол барои пешгирӣ аз гирифторӣ ва муайян намудани бемории COVID-19 миёни муҳоҷирони ӯзбек дар Русия бо ёрии як бунёд ташхиси ройгон роҳандозӣ шудааст. гузориши телевизиони настоящее время дар ҳамин бора нақл мекунад. илҳом бо одамони зиёде сару кор дорад. ӯ фурӯшанда аст ва мехост ки аз ташхиси коронавирус гузарад, аммо чунин имкон надошт, чунки 3000 рубл ва ё $40 барои ин кор харҷ кардан наметавонад. вай аз дӯстонаш дар бораи барномаи хайрияи оҷонсии муҳоҷирати Ӯзбекистон огоҳӣ пайдо кард ки бо ёрии молии Бунёди Шодиёв амал мекунад. илҳом барои гузаштан аз ташхис ва ё тест ба оҷонсӣ ариза дод ва акнун дар давоми 5 рӯзи дигар аз саломатии худ огоҳ мешавад ки бемор аст ё тандуруст ва ё аллакай дар баданаш подтанҳои зидди вирус дорад. Захотел тестировать и провериться. خواستم که تشخیص کنند و خودم را سنجم. من خرسندم. چند پیش تست سپردم. امیدوارم همش خوب می شود. Надеюсь, на все хорошо. از تشخیص کرونا هم افراد علاهیده و هم گروه مهاجران می توانند که گذرند. اوتبک به سنجش همراه خاله و همکارانش که در آشخانه کار میکنند آمده است. تصمیم گرفتم از تشخیص گذرم چون بعضی از علامت‌های شبه‌آور از جمله سرفه پیدا شد. بیشتر نه برای خود بلکه از سلامتی نزدیکانم نگرانم که آنها را سرایت نکنم. مقامات روسیه میگویند که متاسفانه نه همه مهاجران این گونه مسئولیت شناس هستند. کسی به خیرخواهانه بودن این برنامه شک دارد، نفر دیگر میترسد که جای کار و منبع درآمد و روزگذرانیش را از دست میدهد. بنابراین به سنجش از آنی که انتظار میرفت مهاجران کمتر آمدند. با این وجود مسئولان میگویند که برنامه خیلی مهم است، چون که کشف بیمار بودن یک نفر هم میتواند زنجیره سرایت یابی شخصان دیگر را پیشگیری کند. متاسفانه برنامه تنها در مسکو و ولایت مسکو اجرا می شود. هدف برنامه این است که به مهاجران امکان فراهم بیاریم بدون خرج علاوه‌ای از همیانشان از تشخیص بگذرند. تا کنون این تشخیص ها یک چند مورد سرایت شهروندان ازبکستان به کرونا را آشکار کرد. در تن دهان نفر دیگر پادتنها آشکار شد. این به آن معنی است که مهاجر کرونا را از سر گذرانده است اما خود خبر ندارد. سعید نومان میگوید که احتمال دارد برنامه مذکور تا پایان پاندمی عمل کند. برنامه برای هر شهروند ازبکستان امکان میدهد که رایگان از تشخیص کرونا گذرد. маъмурони милиса дар шаҳри душанбе овозхони ҷавон шаҳрёри давлатро барои сабту панҳ кардани пранк ё саҳнаи шӯхиомез дастгир карда бо қарори додгоҳ 10 рӯз ба ҳабс гирифтанд. вай ва ду ҳамроҳаш Дилшод Мирзоев ва Фарҳод Солеҳзода ба вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ва тарғиби бадгуфториву алфози қабеҳ гунаҳкор шуданд. то ба ҳол назари шаҳрёри давлат ва ё наздиконаш ба ин қазия маълум нест. мақомот мегӯянд боздошти овозхон ва ҳамроҳонаш бо дархости корбарони YouTube сурат гирифтааст. барномаро дар ҳамин сониҳаҳо ба поён мебарем. ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳ бо мо буданд. то суҳбати баъдӣ метавонед зери нишони www.ozodi.org аз вебсайти радиои озодӣ истифода кунед. наворҳои ҷолиб чун ҳамеша дар озодӣ видео канали мо дар YouTube гузошта мешавад. ҳамзамон саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хидмати шумо азизон аст. ёдатон наравад субҳи фардо ман ҳамаи шуморо дар навиди бомдодӣ мунтазир мемонам. то фардо худро эҳтиёт кунед.